салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F ҳастад бародаро, яъне хетчбек, солиш 98, сӯзишвори газ бензин, кузов хетчбек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб, 6 моҳ ҳуҷҷат дора, танировкаш бародаро ба чидаги будай, мотор коробка ходовоиш созай, мотор 1.6 16 тагай Экотек. мошин на ходу бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад, задаги пусдаги надора. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нақш бародаро бо маслиҳатай. маромад бародарони мошинхар, барои маълумоти парраттар ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед ва дастгириро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатиён бародаро Astra F ҳастай, караванаш, солиш 98, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро 4 та баллони нав дора, мотор коробка ходовишам созай. срочно сум дар корай, фурӯхта мешавад бо нархи арзон. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 28 та мега. ягон мошинхари аниқ боша бо муомила дора. марҳамат бародарони мошинхар, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. дигар мошини мо бародаро Мусо ҳастай, ки дар комментариё пурсидаги буданд. солиш 2002, сӯзишвориш дизел, кузов универсални, объем 2.9, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин бародаро на ходой 100% кор кардасудай, меличовка камтар кор дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Роғун, нарша 35 000 сомон мега бародаро. бо савдо мешавад. варианти алиширам ҳастай, вариантора мебина. бародароне ки мошинхар ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. якта советский бародаро, ҳаваз 2106, солиш 86, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.3, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро мотор ходовоиш 100%, 9 моҳ ҳуҷҷат дора. кадми мега бихараш, номерашам метимаш. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 11 000 сомон мега. бародаро мошини ҳолати 100%, на ходу кор кардасудай. касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед. дигар мошини мо бародаро грузовой Hyundai Portel, солиш 2002, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. на ходое, рамаш соза мегирад, зангзадагӣ пусдагӣ варид кардаги надора. ҳолати корида қарор дорад бародаро, мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 50 000 сомон мега. срочно сум дар кора бародаро.
хайдори аниқ боша бо камтармига арзон мешавад. Бародарон ин хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйкаранда занг занед. Дигар мошини мо бародаро Hyundai Starex солаш 99, сӯзишвориш дизел, кузов универсалний, коробкаш механик. ҳолаташ созе бародаро, мошин камтар масад расход дорад, бисёри бад не, рӯлавоиш камтар мега проблема дорад, ба ҳамин хотир арзонтар фурӯхта мешавад. Мошин чӣ хеле ки бародаро дар экран мебинед, состояние масад краскаш, салонаш ҳамин хел состояние ҳолати хуб дорад. Қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нарша 19000 сом гуфта шуда бо савдо мешавад. Бародаро илтимос беҳода занг назанед. Касоне ки хайдори аниқ ҳастед, барои маълумоти парратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкаранда занг занед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарои каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.